салом бинандагони азиз, сархати рӯйдодҳост. имрӯз 18 ноябр манзуратон аз студияи марказии радиои Озодӣ. Дар дақиқаи баъди аз он мегӯем, баъди гузориши радиои Озодӣ ҳукми ҷавони маъюбро ки ба салафигароӣ гуногор шуда буд 1 сол кам карданд. Вазорати мудофиа гуфт нақшаи даъват ба хидмат 80% иҷро шудааст. Сергей Собянин зидди ҷалби муҳоҷирони ғайрирӯз дар сохтмонҳо баромада дастур дод ки шумораи муҳоҷирон кам карда шавад. Парвандаи тоҷике ки барои муоинаи зани ҳиҷобпӯшаш духтурро зада буд ба додгоҳ рафт. ҳавои номусоид ва барфрезӣ дар Тоҷикистон аввалин паёмади худро ба бор овардааст. Ширкати АРС масъули нигоҳубини шоҳрои Душанбе Чаноқ ки шимоли Тоҷикистонро бо пойтахт мепайвандад, дирӯз бо нашри як эълон гуфт бо сабаби боридани барф барои ҳаракати мошинҳои боркаш аз 1 то 3 соат маҳдудият ҷорӣ шудааст. Субҳи имрӯз роҳ аз барф тоза ва пурра боз гардид. Зимнан дирӯз меғ ва ё тумани ғафс ба кори фурудгоҳҳои Тоҷикистон ҳам халал эҷод намуд. Сухангӯи фурудгоҳи Душанбе гуфтааст, дар қисмати аввали рӯз ҳавопаймое ки аз Тошканд ба Душанбе парвоз мекард дар фурудгоҳи Пойтахт ва Хуҷанд фуруд омада натавонист ва ночор дар фурудгоҳи Навоии Узбекистон ба замин нишаст. Ҳамин тавр ширкати Somon Air ба Азия Плюс гуфтааст ки номусоидии ҳаво дар ин шабу рӯз имкон дорад ба тағйир ёфтани ҷадвал ва таъхири парвозҳо сабаб шавад. дар идомаи мавзӯи парвозҳо, ширкати Somon Air низ минбаъд аз Самара ба Душанбе парвоз анҷом медиҳад. То кунун дар ин масир танҳо ширкати русии Уральские авиалинии ҳафтаи 3 маротиба мусофир мебурд. Somon Air бошад ҳафтаи 1 маротиба бо ҳавопаймои Boeing 737 аз фурудгоҳи Курумочи Самара ба Душанбе парвоз хоҳад кард. дар бораи нархи билет иттилоъе дода нашудааст. ҳоло дар маҷмӯъ аз 3 фурудгоҳи Тоҷикистон ба 14 минтақаи Русия парвозҳо амалӣ мешавад ва қимати билетҳо ба ҳисоби миёна аз 2,5 то 4,5 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. нархе ки ба гуфтаи бисёр мусофирон ҳамоно барояшон гарон аст. додгоҳи вилояти Суғд ҳукми Абдукамол Аҳадов маъюби гурӯҳи якумро ки ба узвият дар созмони мамнӯи Салафия гуногор шуда буд 1 сол кам кардааст. ӯро моҳи июли имсол 5 сол зиндонӣ карда буданд. тағйирот дар ҳукми Аҳадов пас аз он сурат гирифт ки пайвандонаш моҳи октябри имсол дар суҳбат бо радиои Озодӣ иддао карда буданд ки фарзандашон бегуноҳ зиндонӣ шуда дар маҳбаси шаҳри Хуҷанд азият мекашаду ба кӯмак ниёз дорад. коллегияи додрасои додгоҳи вилояти Суғд рӯзи 17 ноябр бар асоси қонуни Ауф ва тибқи шикояти пайвандони маҳкумшудагон ҳукми Абдукамол Аҳадов ва 3 шарики ӯро бозбинӣ кард. акнун онҳо 4 сол дар зиндони низомаш умумӣ адои ҷазо хоҳанд кард. вале волидони Абдукамол Аҳадов аз ин ҳукм низ норизо ҳастанд. онҳо иддао доранд ки Абдукамолро барои қабули оши хайрия аз ҷониби дӯстонаш дастгир ва зиндонӣ карданд. дар посух ба суолҳои бешумори шумо вобаста ба нақшаи даъват, вазорати мудофиаи Тоҷикистон мегӯяд то имрӯз нақшаи даъвати тирамоҳӣ барои хизмат дар артиш ҳудуди 80% иҷро шудааст. Фаридун Маҳмадализода, сухангӯи вазорат, имрӯз дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт, онҳо интизор доранд ки нақша пеш аз моҳлат иҷро мешавад. то анҷоми мавсими даъвати навбатӣ ки аз 1 октябр оғоз шуда буд камтар аз 2 ҳафтаи дигар боқӣ мондааст. то ҳанӯз гуфта нашудааст ки чӣ теъдоди аз даъватшудагон бар ивази маблағ аз хидмат озод шуданд. вале шикоятҳо дар бораи тариқи сарбозшикор бурдан ба артиш ҳамоно ҷой дорад. гурӯҳи даҳшатафкани давлати исломии Хуросон ки ҳампаймони гурӯҳи даҳшатафкани давлати исломӣ ва ё Доиш мебошад, масъулияти 2 таркиш дар Кобулро бардошт гирифт. таркишҳо дар минтақаи зисти мусулмонони шиамазҳаби шаҳри Кобул бо номи Дашти Барчӣ ба вуқӯъ пайвастанд. дар ин ҳодиса ҳадди аққал 1 нафар кушта ва 6 каси дигар захмӣ шуданд. дирӯз шӯрои амнияти Созмони Милали Муттаҳид вазъи Афғонистонро баррасӣ намуд. фиристодаи хоси Созмони Милал дар умури Афғонистон ҳушдор дод ки Афғонистон бо фоҷиаи башарӣ мувоҷеҳ мебошад. ӯ аз ҷомеаи байналмилалӣ даъват кард ки ба Афғонистон ёрии молӣ расонад. дар ин ҷаласа Дебора Лайонс гуфт ки аз 38 миллион аҳолии Афғонистон тахминан 60% бо гуруснагӣ рӯбарӯ буда, дар фаслини зимистон вазъи онҳо боз ҳам бадтар хоҳад шуд. Лайонс афзуд, таҳрими Толибон низоми бонкиро бо бунбаст мувоҷеҳ карда ба тамоми бахшҳои иқтисодии Афғонистон таъсир гузошт. ба ақидаи фиристодаи хоси Созмони Милал чунин вазъ ба тавсеаи терроризм,
قاچاق انسان و مواد مخدر و افزایش افراطگرایی زمینه فراهم می‌آورد. لایونز تاکید می‌کند که ظاهراً در حال حاضر گروه دهشت‌افکن دولت اسلامی خراسان در تقریباً تمام ولایت‌های افغانستان حضور دارد. департаменти давлатии амрико русияро ба феҳристи кишварҳои дағалтарин поймолкунандаи озодиҳои динӣ шомил кард ки дар он Эрон, Покистон, Тоҷикистон, Туркманистон ва 5 мамлакати дигар ҳам ҷой дода шуданд. дар гузориши солонаи комиссияи озодиҳои байналмилалии динии амрико ки 21 апрел нашр шуда буд, русия ҳамроҳ бо ҳиндустон, сурия ва ветнам дар рӯйхати кишварҳои нигаронии хос, яъне кишварҳое шомил шуда буд ки ба таври муназзам озодиҳои диниро поймол мекунанд. энтони блинкен котиби давлатии амрико рӯзи 17 ноябр дар изҳороте гуфт ки русияро ба рӯйхати кишварҳои мавриди нигаронии хос ҷой доданд. ин ҳукуматҳо ба гуфтаи ӯ дар поймолкуниҳои давомдор ва дағалонаи озодиҳои динӣ даст доранд. амрико дигар бора ҳукумати тоҷикистонро ҳам ба маҳдуд кардани озодиҳои динӣ танқид кардааст. мақомоти тоҷикистон ҳанӯз ба изҳороти нави мансабдори баландпояи амрико вокуниш нишон надоданд, вале дар гузашта арзёбиҳои ҳамсонро ноодилона хонда буданд. шумо барномаи сархати рӯйдодҳоро тамошо доред. сергей собянин шаҳрдори москав дастур додааст ки шумораи муҳоҷирон дар сохтмонҳо кам карда шавад. ин мақомдор гуфтааст тибқи барномаи реноватсия ва ё навсозӣ дар сохтмонҳо бо маош ва шароити беҳтар бештар сокинони русияро ҷалб намоянд. риа новости менависад сергей собянин ин ҳарфҳоро ҳангоми аз назар гузарондани бинои истиқоматии нав бо хитоб ба раҳбари ширкати крост алексей дабашин баён доштааст. дабашин гуфтааст ки як соли ахир шумораи муҳоҷиронро то 15% кам кардааст ва маоши мутахассисон аз 120 то 150 ҳазор рублро ташкил медиҳад. собянин дар посух ба ин ҳарфҳо афзудааст ки чунин маош барои сокинони Москав аст, на муҳоҷирон. қаблан муовини шаҳрдори Москав Андрей Бачкарёв гуфта буд ки шаҳрдорӣ нақшаи даст кашидан аз нерӯи муҳоҷирони корӣ дар сохтмонҳои пойтахти русияро таҳия мекунад. тибқи нақша ба раванди сохтмон бояд 3 баробар одами камтар ҷалб ва маоши бинокорон 2 ё 3 баробар зиёд карда шавад. парвандаи марди тоҷик ки пизишкро баъди муоинаи ҳамсари ҳиҷобпӯшаш латукуб карда буд ба додгоҳи нижнивартовски русия ирсол шудааст. баҳриддин азимов зодаи 29-солаи тоҷикистон ба авбошӣ бо истифода аз зурӣ муттаҳам мешавад. ба ӯ ҷарима, корҳои ислоҳӣ ва ё то 5 соли зиндон таҳдид мекунад. рӯзи 21 сентябри имсол баъди он ки духтури пӯст ҳамсари ҳиҷобпӯши азимовро муоина мекунад, ӯ ба утоқи пизишк даромада ба рӯяш 2 мушт мезанад. дар ҷараёни бозпурсии азимов гуфт духтур ҳангоми аз назар гузарондани ҳамсараш ба ӯ гап партофтааст ва пурсидааст ки чаро ҷуволро ба сараш кашидааст. чунин муносибат боиси хашми зодаи тоҷикистон шудааст ва ӯ гуфтааст ки аз духтур узр пурсиданӣ нест. барномаро идома медиҳам. тоҷикистон имсол ба маблағи 82 миллион доллар кӯмаки башардӯстона дарёфт кардааст ки нисбати соли гузашта 2 баробар бештар мебошад. бино ба ислоҳи хадамоти гумруки кишвар дар ин муддат аз 58 давлати дурун наздики кӯмакрасон ёрии башардӯстона ворид шудааст. ин кӯмакҳо аз маводи доруворӣ аз ҷумла барои табобати беморони коронавирус ва маҳсулоти ғизоӣ иборат будааст. дар ин муддат ба сокинони тоҷикистон орду равғани растанӣ ҳам фиристода шудааст. соли ҷорӣ аз ҳама бештар чин, амрико ва русия ба мардуми тоҷик ёрӣ расонданд.
یک کشاورز از شهر ترسونزاده مبلغی را که برای سفر به حج پسنداز کرده بود به بنیاد مرکز سلامتی صرف کرده است. خدمات مطبوعاتی حکومت این شهر میگوید ذکریا مدومرف مرکز سلامتی را در دهه دوردست ادیر ساخته است که از 4 حجره کاری عبارت بوده برای بیش از 700 نفر ساکن ده پیش بینی شده است. در گذشته نیز چندی از طلبگاران زیارت حج از سفر دست کشیده مبلغ آن را برای اجرای کارهای اجتماعی صرف کردند. به گفته منتقدان این بیشتر مسئولیت مقامات است. نمایندگان حکومت در نوبت خود میگویند که کاری خیر اختیاری می باشد. بینندگان عزیز، حالا برای شما درباره قرب رسمی اسعار خارجی در تاجیکستان اطلاع میدیم. امروز 18 نوامبر $1 11 سومانی و 29 درم و 1 یورو 12 سومانی و 78 درم می باشد. 1000 روبل روسی 155 سومانی و 50 درم نرخ دارد. دوستان خوبم، با همین رسیدیم به پایان برنامه امروزی سرخط رویدادها. سپاسگزارم که همه روزه برنامه رو پیگیری میکنید. ملاقات بعدی من با شما ایزان 3 ساعت پس در برنامه اخبار آزادی است. فراموش نکنید. برای کار برایت.